ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, дар навори имрӯза 5 мошин омода кардем. Фақат Toyota Corolla, Toyota Camry мебошад ва дар видеои мо лайк гузоред ва дар комментарий нависед чӣ хел мошин ба шумо дар кори нархош. мо ҳаракат мекунем ки дар наворҳои оянда пешкаши шумо гардонем ва видеоро то охира тамошо мекунем. дар канал подписатсия накарда бошед, подписатсия кунем. марҳамат, рафтем тамошо мекунем. Toyota Camry соли бароришаш 2011, мотор V6, пробег 72000, рангаш сафед мебошад. Обогрев сидений, старт-стоп, кожаный салон, сидений лифт, климат контрол, монитор заводской дорад, задний камера дорад, мультирулай, люк, дискои Camry панҷа задагиай. ҳамаи шароитош қатъияй бародаро. хай занг занед, номерошона таги экранда чахчах кунем, бо арзон мекунам. марҳамат, бо далчи мерем. Toyota Camry Америка, соли бароришаш 2008, мотор 3.5, коробка автомат, мокрый асфальт, нархш 107000 сомонай. состояниш беҳтаринай бародаро. бензин қатъи мегардад, фақат бензинай газ задагӣ нест. растамошка дора бародаро. коробкаш хай автоматай. номерош таги экрандай бародаро. занг мезанен, ҳай бо чахчах мекунем, ягон муомила мекунем қатъиш. иншоалло ки ба арзон мекунам. рафтем бо далши. Toyota Corolla, соли бароришаш 2010, мотор 1.8, рангаш сафед мебошад. мошин бениҳоят тозаай, ягон камбудӣ надора. автомат, бензини тоқа, растамошка дора. нархаш 98000 сомонай. срочно фурӯхта мешавад. ягон кас харидор боша, марҳамат, занг зана, номероша дар таги экран мондагиам. занг занен, қатъиш чахчах кунед, иншоалло ки арзон мекунад. як бори дига бародаро лайкро фаромӯш накунед. рафтем далши шаво. Toyota Corolla, соли бароришаш 2006, истеҳсоли Дубай, пробег 168 км, расход 7 литр дар 100 км, газ, бензин бародаро. техас мотор дора то 10 моҳагӣ 2021, нархаш 66000 сомон. номеро дар таги экран мондагиай бародаро. занг занед, чахчах кунед, бо иншоалло арзон мекунад. рафтем дигаша. Toyota Corolla, соли бароришаш 2012, мотор 1.8, Америка, пробег 83000 км, бензини тоқа мебошад. техас мотор дора бародаро. нархаш 97000 ай. номероша таги экран мондагиам. занг занед, мошин дар ҳолати хуб қарор дора бародаро. занг занед, қатъиш муомила кунед, иншоалло ки арзон мекунад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад бародаро. канали моро подилитсия кунед. як бор дига лайк намонда бошед, лайка зер кунед. хай то дидори оянда.